сафари шумо чанд муддат давом кард? дар зоопарк кор кардем, тоза кардем. Беҳтараш дар оила зиндагӣ кардан ё дар меҳмонхона? ҳамсоҳбат будам бо ӯ ва дидам ки ба ӯ ин мошин ёрдам дод. салом шунавандаи азиз, бо шумо ҳастам муҳайё нозимова, журналист ва муаллифи лоиҳаи Зира Медиа ва ин нашри панҷум ва ниҳоии подкасти дар орзуи амрико аст. дар ин нашр меҳмони навбатии мо Суман Абдуманофова, иштирокчии барномаи Суси, иштирок дорад ки маҳз ин барнома барои ҷавондухтарон имкониятҳои зиёдеро фароҳам меорад. дар мавриди чӣ гуна Суман ба ин барнома шомил шуд ва киҳо ба чӣ тавр метавонанд ба ин барнома роҳ ёбанд, Суман ба мо хоҳад гуфт. Суман, ташаккур барои ҷудо кардани вақт ва меҳмон шудани подкасти мо. пеш аз ҳама мехостам шумо кӯдакии худро ба ёд оварда дар бораи орзуҳои кӯдакиятон ба мо гӯед. дар кӯдакӣ ман бисёр орзу доштам ки дигар шаҳрҳоро бубинам ва ҳар гуна одамони гуногунро бубинам, барои он ки мо як библиотекаи калон доштем ва ман бисёр вақт китобҳо ва энциклопедияҳоро аз назар мегузаронидам ва барои ман ҳама вақт шавқовар буд ки дар воқеӣ ҳамаи ин чизҳо чӣ гуна бошанд ва бисёр орзу доштам ва то ҳол орзу дорам ки дигар шаҳрҳоро бубинам. Суман, агар дар бораи барнома гап занем, чӣ гуна шумо дар бораи Суси маълумот ёфтед ва чӣ тавр ба ин барнома роҳ ёфтед? вақте ки ман дар донишгоҳ таҳсил мекардам, дар бораи ин барнома бисёр шунида будам ва вақте ки солҳои 2017 дар American Corner ҳамчун волонтёр кор кардам, бисёртар маълумот гирифтам дар бораи ин барнома ва вақте ки солҳои охирони донишҷӯ дар бораи ин барнома дар саҳифаи сафорати Амрико дар Фейсбук дидам, ман дар ин барнома иштирок кардам. ин барнома чӣ гуна барнома аст? Яъне барои чӣ Суси ном дорад ва чанд муддат давом мекунад? асосан худи Суси Study of US Institutes ин барномаи калон мебошад ки дар тамоми дунё гузаронида мешавад, вале чӣ хеле ки ба ман маълум аст, аз тарафи сафорати Амрико асосан барномаи Суси Women Leadership ки барои духтарон ҳаст гузаронида мешавад ва ин барнома на танҳо барномаи омӯзишӣ, то ин ки барномае мебошад ки ҳар гуна саёҳатҳо, вохӯриҳо бо одамони муваффақ гузаронида мешавад. дар ин барнома ба ҳар як иштирокчӣ $100 дода буданд то ин ки баъд аз бозгаштан ягон лоиҳаи хурдро гузаронӣ, вале ин ҳамчун кори ихтиёрӣ буд ва ман албатта бисёр фикр кардам ки чӣ гуна ин маблағро истифода барам ва баъд аз ҳамсӯҳбат шудан бо оилаям, бо дӯстонам ба хулоса омадам ки як розыгрыш, як бозиро кунам дар интернет, дар Фейсбук, Инстаграм. нақшаи ман ҳамин буд ки ба духтароне ки масалан на ин ки дар пойтахт вале дар дигар шаҳрҳои дур мебошанд, онҳо бисёр дар дузандагӣ шавқи зиёд доранд, вале ягон имконият надоранд, баъзеи онҳо имконият надоранд ки мошини дузандагиро бихаранд. барои ҳамин ин бозӣ барои духтарон буд ва хулоса дар охир иштирокчиён ягон 100 нафар, 150 нафар буданд. аз иштирокчиён як иштирокчиро тавассути доираи интернетӣ ки худаш рақамро интихоб мекунад, як духтарак ғолиб омад ва баъд аз ғолиб омадани ӯ ва гирифтани мошинаи дарсдӯзӣ ман ҳамсоҳбат будам бо ӯ ва дидам ки ҳақиқатан ба ӯ ин мошин ёрдам дод, чӣ кор карда истодааст. ва ғайр аз ин ман инчунин бо дигар корҳоро низ карда будам. баъд аз бозгаштан аз барнома дар вақтҳои коронавирус як гурӯҳе кушода будем барои муаллимон ва талабагон то ин ки бепул бо якдигар дониш ва таҷрибаи худро тақсим кунанд ва он коро ки ҳайни ҳол ман карда истодаем, ин як проекте мебошад ки мо бо дигар бачаҳо ки дар барномаҳои мубодилавӣ иштирок карда буданд кор карда истодаем. ин лоиҳаи омӯзишӣ мебошад ва дар он ҷо мо онлайн курсҳоро барои ҷавонон месозем.
тарзи шомил шудан ба ҳамин барнома чӣ гуна аст? Яъне он мисли дигар барномаҳо аз қабили Open Bold ё ин ки IVLP ба тариқи пешниҳод кардани номзадӣ аст ё ин ки ҳар касе ки дилаш мехоҳад метавонад ба барнома дархост равон кунад, анкета пур карда шомил шавад? дар ин барнома асосан духтароне ки аз 18 то 25 сола мебошанд иштирок карда метавонанд ва ин барнома ҳамчун барномаи озмунӣ мебошад. Зинаи аввал пур кардани анкета, зинаи дуюм гузаштани интервю ва зинаи сеюм бурафтан ба Амрико мебошад. ҷамъовардани ҳуҷҷатҳо, бале? Худи шумо гуфтед ки зинаи дуюм, ҳамин вақте ки зинаи дуюм шуд, шуморо ба мусоҳиба даъват карданд. Чӣ гуна саволҳо доданд? асосан мусоҳиба тавассути телефон буд. Саволҳое ки дар мусоҳиба буданд, он саволҳо дар анкета низ буданд. Ба кадом забон? Мусоҳиба бо забони англисӣ буд. Яъне дар ин барнома донистани забони англисӣ ҳатмӣ аст? донистани забони англисӣ ҳатмӣ аст. Ва он духтароне ки дар ин барнома иштирок карданд, забони англисиро хеле хуб намедонистанд ва барои ҳамин ман ба хулоса омадам ки донистани забони англисӣ критерии асосан намебошад. Критерии асосан ин хоҳиши довталаб ва чӣ гуна нақшаҳоро он дорад, ҳамин асосан муҳим мебошад. Суман, мисол то шумо бо дигаронам суҳбат доштем, бо дигар хатмкунандаҳои барномаҳои амрикоӣ ва ё гуфтанд ки дар барномаҳое ки онҳо озмунӣ ҳастанд, шумо якчанд иншо ё ин ки эссе менависед. Дар барномаи шумо чӣ? Ва чанд эссе навиштанд дар кор? Дар он замоне ки ман дар ин барнома иштирок кардам, соли 2020, ин дар барнома дар анкета саволҳои умумӣ дар бораи сину сол ва инчунин як савол иншо буд. Дар он ҷо барои чӣ ман мехоҳам иштирок кунам, чӣ нақшаҳо дорам баъд аз омадан ва чӣ таҷриба дорам. Асосан ҳамин савол ҳамчун иншо омада буд ва умуман анкета на он қадар мушкил буд, барои он ки ҳаст он барномаҳое ки анкетаашон хеле мушкил ҳастанд, ту бояд 2, 3, 4, 5 иншо нависӣ. Дар ин барнома осонтар буд. Ташаккури зиёд, Суман. Ва мегуфтед ки сафари шумо чанд муддат давом кард ва шумо ба кадом шаҳрҳо сафар кардед? Сафари ман 6 ҳафта давом дод. Ҳафтаи аввал мо ба пойтахти Амрико Вашингтон ДС рафтем. Дар он ҷо ҳама духтароне ки иштирок карданд аз 21 давлатҳои дунё ҳамаво хӯрдем, дарс доштем дар Ҷорҷ Вашингтон University ва баъд аз он ҳафтаи дуюм моро тақсим карданд, барои он ки дар ин барнома давлатҳои Осиёро ба дигар донишгоҳ мефиристанд, давлатҳои миёнаро ба дигар давлатҳо мефиристанд ва ҳафтаи дуюм мо ба дигар штат рафтем, штати Вашингтон, худи Вашингтон ва дар он ҷо ҳар гуна дарсҳо доштем, саёҳатҳо доштем ва дар оила зиндагӣ кардем. Шумо гуфтед дар оила зиндагӣ кардан. Ба андешаи шумо беҳтараш дар оила зиндагӣ кардан ё дар меҳмонхона вақте ки ба як ҷо муддати тӯлонӣ сафар мекунед? Албатта дар оила зиндагӣ кардан, барои он ки ман то ҳол бошад бо ҳамон зане ки ҳамроҳаш зиндагӣ кардам ҳамсуҳбат мебошем ва дар оила барои он ки ӯ зан ба мо, ман на танҳо зиндагӣ кардам бо ӯ, бо як духтари дигар аз Қирғизистон мо якҷоя зиндагӣ кардем дар як оила. Ӯ зан ба мо ҳар гуна ҷойҳои худи штати Вашингтонро нишон дод, шаҳри Сиэтлро нишон дод, Сиэтли шимолиро ба мо нишон дод, бо оилааш моро шинос кард ва ҳар гуна дар бораи фарҳанги худашон нақл кард. Мо инчунин бо ӯ ҳар гуна хӯрокҳои ҳар гунаро чашидем ва барои ҳамин албатта дар оила зиндагӣ кардан беҳтарин аст. Агар боз баргардем сари худи барнома, аз таҷрибае ки доштед ба онҳое ки мехоҳанд ба ин барнома шомил шудан, чӣ тавсия дода метавонед? Якум маслиҳати ман ҳамин мебошад ки дар зиндагии ҷомеаи худ фаъол бошед, ҳамчун волонтёр, дар ҳар гуна тренерҳо, ҳар гуна чорабиниҳо иштирок кунед. Барои он ки хеле ки ба ман маълум аст,
аз ҳамон аввалин соли худи ҳамин барнома то ҳол яке аз асосан критерияи ин барнома ҳамин мебошад ки ту бояд дар зинаи ҷомеаи худ хеле фаъол бошӣ. ва агар шумо ҳоло имкон дошта бошед ё каме баъдтар имкон дошта бошед дубора баргардед ба Амрико, кадом самтро барои омӯзиш интихоб мекардед ва ба куҷоҳо сафар мекардед? айни замон самти дизайн ҳамчун диджитал дизайн ба ман хеле маъқул аст ва барои ҳамин ман нақша дорам ки соли оянда бо программаи Fulbright ки ҳамчунин яке аз барномаҳои сафорати Амрико мебошад, бо ин программа иштирок кунам ва биравам ва он шаҳрҳое ки дида натавонистам бубинам. ва як лаҳзае ки ҳамеша дар хотири шумо хоҳад монд дар Амрико? лаҳзаҳо бисёр буданд ва он чизе ки дар хотири ман бисёр монд он буд ки вақте ки мо корҳои волонтёрии ҷомеавӣ бисёр доштем, дар фудбанк кор кардем барои одамоне ки шароиташон вазнин буд, хӯрокҳоро додем ва дигар кори волонтёрӣ дар зоопарк буд. мо дар зоопарк кор кардем, тоза кардем ва баъд аз он дар он ҷо ман дидам ки дар чӣ гуна шароит ҳайвонот зиндагӣ мекунанд. шароит хеле хуб буд, ҳамчун хонаи онҳо асосан дар он ҷо ҳайвонҳое ки дар кӯча монда буданд онҳоро мегирифтанд ва ҳамин гуна шароити беҳтаринро барои онҳо дода буданд. ва албатта ман медонистам ки дар Тоҷикистон чӣ гуна шароит дар зоопаркҳои боғи ҳайвоноти мо мебошад. ва баъд аз омадан ман рафта будам ба боғи ҳайвонон ва якчанд видеоро гирифтам ва бо мо як чат дорем ҳамон бачаҳое ки дар барномаҳои мубодилавӣ иштирок карда буданд, бо онҳо ҳам суҳбат шудам ки вайҳо чӣ идея доранд, чӣ фидбек доранд дар бораи флешмоби ман. ман мехостам ки ягон кор кунем ки ҳамин хонаи ҳайвоноти мо беҳтар шавад, барои он ки дар он ҷо парки кӯдакон бисёр ғалба ва дар он ҷо ҳайвонот дар шароити хеле бад зиндагӣ мекунанд. ва ба ман гуфтанд ки дар нақша мебошад ки ин зоопаркро ба дигар ҷо баранд, барои ҳамин ман интизор ҳастам. ва хулоса ҳамин ки баъд аз дидани хонаи ҳайвонот дар Амрико ба як муқоиса омадам ва мехостам ягон нақшаро дар бораи ҳайвоноти худамон кунем. ва Суман, саволи охиринам ин аст ки ба андешаи шумо чӣ бояд кард ки сафи волонтёрон дар кишвари мо зиёд шаванд ва худи ҷавонон ба волонтёрӣ бештар майл пайдо кунанд? ба фикри ман асосан ин ба одамон бояд маълумотро бидиҳем, бисёртар бигӯем ки ҳамин гуна имкониятҳо аст то ин ки ҷавонон иштирок кунанд, барои он ки чӣ хеле ки ман гуфта гузаштам умуман ҳамун таҷрибаи волонтёрие ки ман доштам барои ман ёрдам дод то ин ки аз барномаи Суси ман бигзарам. барои ҳамин бисёртар мо бояд онҳоро ташвиқ бикунем. дӯстони азиз, ин нашри охирини подкасти дар орзуи Амрико буд ки аз ҷониби журналистони Зира Медиа омода шуд. дар 5 нашри шумораи подкасти дар орзуи Амрико мо дар бораи таҷрибаи нафароне ки тибқи барномаҳои мубодилавии сафорати Амрико ё ҳукумати Амрико ба ин кишвар сафар кардаву баъдан таҷрибаи андохтаи худро дар Тоҷикистон татбиқ намуданд, гуфтему нишон додем. Подкастҳои Зира Медиа давом доранд. ҳафтаи оянда шоми панҷшанбе соати 18:00 дар ҳама платформаҳои Зира Медиа, ютубу Инстаграм, фейсбуку Телеграм. фасли навбатии подкасти маро бишунавро пайгирӣ намоед ки он бахшида шудааст ба мавзӯи ҳамдигарфаҳмӣ ё ҳамдигарнофаҳмӣ миёни наслҳо. худо нигаҳбонатон.